Алейкум, всем привет. Хочу сказать, что до сих пор мы не нашли вот этого гражданина Кыргызстана, то, что потерял. Сегодня будем рассказать, показать и говорить, короче, о конкурсе, который мы ставили только для блогеров Таджикистана. Салам алейкум, бародарни азиз. Ба ҳамаи шумо гуфтанем ки мегӯем ки конкурс ҳалолай ёки зино тамошо карданаш ҳаромай. Барои чи дар любое видео зино наистагӣ боша медроем, дар ҷое ки конкурс наистагӣ боша медроем. Ман специально навистам дар ҳамон ҷо мақсад ки камера анабо дар поёнаш наистагием ки конкурс надроем бародаро кадомида мисол дахолат надроем ҷойда ки шумо дар лозим нестае ки ҷо медроем гапи қабӣ мезанем. мо худ медонем конкурс ҳазор мартаба медонем ки конкурс ҳаромай. Ана бародаро шумо ин чиза хуб медонем ки мо медонем. Имрӯз ман путка дабрура дидам ки як реклама кардестай ана конкурса такрор ба такрор. Ба ҳамин хотир ман дар омадам ана ҳамин конкурса мондам, барое ки ҳамун камера ки шумо ман мондагиам ҳамун камера барои ман дар кор нестай. Ман наметавонам ҳар як мисол блогера ана конкретна дар дасташ мақсад битмаш, барое ки хеле қимат гирифтагиай. Ана ман хостам ки ҳамина дар ҳамин ҳамчун конкурс мақсад як нафаре пайдо шуд танҳо барои блогеро. Баъд мегӯям ки барои муҳоҷиро. Ман муҳоҷиро дар кор надорам. Муҳоҷиро фаромӯш накунем ки касе ки нахоҳа билет намехара. Якам дием ки муҳоҷире ки меги ки як кас наистааст ки муҳоҷир пул надора. Ана ҷо шумо мақсад муҳоҷиро пул мо ҳеҷ ки пул намегирем. Конкурси мо танҳо барои блогеро аст. Ана 1000 не 2000 кардем ки блогеро пул доранд. муҳоҷирон не. муҳоҷирон мақсад барои худшон рафтан мегиранд ба ҳамун зиндагии худшон мақсад надорем мегӯянд ки сум надорам муҳоҷирон билет нахаранд. надроя нахаранд танҳо барои блогеро. ман ҳатто ба ҳамин бародари ки мешиносам шумо ба ҳамо фиристондам ки бародаро метавонем мақсад дроен ҳамин касе дар камера дар кора. баъдан як бародари дигар баромад гуфт ки ман дар як чи дар кора камера дар кора ки барои тӯй ана исусуков гуфт то 80000 мераса ана 90000. ман гуфтам ҳамин камера 90000 те мақсад да метиҳам бе комплектатсияш ана флешкаша наметиҳам. ана ҳозир мақсад мондем шояд ки ҳам бародар ҳамун 2000 бигзарнад соҳиби мисол камера шавам. хай ман бо мегумтон ки кадоме ки мақсад ягон гапи зиёдӣ гуфтани омадам занг зана гап зана ана конкурс мегӯянд ки ҳоҷи конкурс ҳаромай надроен тамошо накунем. ҳоҷи худаш медонад. бародароне ки конкурс кардам ҳамаш худаш медонад. бародароне ки ана мегӯянд ки конкурс ҳаромай тамоман надроем. ҷойда ки конкурс дидем илтимос надроем. шумо имонтон мустаҳкам боша ҳамин чизоро дида мегузаронем тамошо намекунем. боварӣ дорам нафароне ки ҳамин гапа менависанд ки аз сар то бегара мекунанд дар ютуб ки кира зино кардем кира тамошо кунем ё ки конкурс дора рустам ҳама даму рустам ашуров да ё ки путка добру ва ғайраҳо ҳаматон подписатсия кардагием. ҳаматон 100% медонем ки ҳамун ҳатто конкурс ҳаромай гуфта медонем ки кучи хеле мошин монда о бисёр картатон пул мегузарнем ки яки худо хоҳад насиби мо мешавад. барои ҳам қамада нанависем. ман медонам роҳ кушода нашидааст ашки ғариб. иншоалло кушода шавад хабартон мекунем. михел бародаро ин ҳами рӯ парӯ бидроя мақсад мехостагиш бидроя на дар эфир ман специально эфир кардам ки маълумат касе ки мақсад проти чия бидроя рӯ парӯ гап зана ё ки номероро мондагиам занг зана. як хелеш гуфти гапо худаш хати занаш гуфти гапо ё ки занаш уруса ё ки қати занаш 6 моне 1 сол 2 сол шуда қати хонагиёшон на танҳо дар қати занаш қати хонагиёшон гап задаги нестае медроя мура гапҳои зиёдтӣ мегӯянд. ана ба ҳамин хотир бародаро гапотонро монем касе ки мақсад барои кори мо гап дора занг зана мардака занг зана гап зана ҳеҷ гап не. ва аз ҳаматон хоҳиш мекунем ки дар ҷое ки диден маъқултон нестае мақсад дар ҷое дидем ки конкурс наистагия надроем. ба ҳамин хотир ана мехе бародаро конкурсҳо чанд намуд мешавад. як бародармон 11 билет монда билети ҳаҷ мондагия конкурс кардаистак одаморо ба 1000 сум роҳӣ кардани ҳаҷ. ва алейкум ассалом. шукронаи худо. соз раҳмат.
ман медонам ки 90% блогерҳо ҳисоби нарасидани маблағ наметавонанд камера харидорӣ кунанд. Чунин камераҳо дар ҷамои хеле чизо дорем. Ина дидед? Лампочка, штатив, ин хеле штативҳои калон. Ина дидед штатив. Алейкум ассалом. баъзе блогерҳо наметавонанд мақсадам хеле чизоро харида. мо танҳо барои блогерҳо мемонем. Бар рӯзе мешавад ки блогерҳо дар компютер дар кор мешавад, ноутбук дар кор мешавад. Ина дидед? Немира ҳама шаб барои шумо мемонем. Мақсад блогерҳо. Ман ба муҳоҷиро кор надорам. Кадом муҳоҷире ки медурад маро дашно мекунад, ҳамун дашноне ки мекунам, ман двойноиш мекунам. Билет ҳаққонӣ нест барои одамое ки обычные одамое ки мисли ранги мо шумо сиҳат саломатан, ёшан, ҷавонан, бақувватан. Барои ин билет нест. Барои модаро аст, барои беморо аст, барои мурдо аст, барои нафоне ки аз турма бумадаги, барои ҳамо аст. Ака ҳоҷӣ ягон хабари хуш битин, хурсанд шубшем. Иншолло хабари хуш аз пешай бародаро зиқ нашавен. Ҳамаш мешавад. ҳамун хабари хуш боша ки шумо датем. Намешавад ки мақсад шуморо фреб кунем, ягон навор монем ки ана билет шидай, ана бидроен тамошо кунем дар ин шаки билет неву чатерни билетай. Чатерни рейсай. Ба ҳамин хотир саломат бошем бародаро. Ба ҳамин хотир мо наметавонем мақсад гапҳои дурӯғро гуфта барои шумо. Не билет нафрӯхтесем, билет фурӯшӣ аллакай кушода нашидааст. Ҳамин рӯз ҳатто мо дар фиристондан ки то якума номаълум аст билет фурӯшӣ. Чӣ гапи хабаре шава, мо дар крилия путешествия барои мо ҳай мекунам. Дасти рекламаҳои блогер. Ака кадом рӯзе ман блогер мешавам, ай дасти рекламаҳои блогеро. Бародарҷон, ҳамин блогеро набошад, шумо бохабар намешин. Ай ҳисоби билет, ай ҳисоби як гап хабар, ай ҳисоби як хушӣ хурсандӣ. Ҳамин блогеро ҳастанд соз. Салом ака, созӣ бигем чӣ хеле нависем, навис кунем посолство, да? Посолство, агар да хизмат рафтанам, ака мо чо кунем? Хизмат рафтаним. Рафтан бигӣ, ман шура Эраҷон паддержка мекунам, бира хизмат кун, 100%. Да ҳамин ҷа хизмат кун. Тоҷикистон ара. Тоҷикистон ҳуйшид, баъд бира бо давоҷа 1 сол 2 сол дига бо давоҷа хизмат кун. Бародарҷон, посолство дар Москва бошен, посолство рост мерен, мехезен, аҷотон як мошина мегирен, рост посолство мерен, ай саъато бигара ждат мекунен, кушода шид медурен, чахчақ мекунен. Дар Екатеринбург бошем, ба соатҳои 1-2 бирен, иншоалло кушода аст. Салом бобои ҳоҷӣ, нархи билет барои модарон илтимос нарша мегуфтен. Мешава посол як умр рохела. Бародаро, ман шумо да модарони азиз ба шумо очрата чихел бинависем, посолство мерем менависем. Бародаро ва модарон, хоҳарон ва нафароне ки моро тамошо доранд, фаромӯш накунен ки чатерни рейса ягон кас фурӯхта наметавонад. Чӣ бидай? Куҷо мерай? Майли. Эраҷон куҷо мерад? Хизмат куҷо мерад? Чӣ хизмат кардани? Ака ба худо монда шидем. Кай ҳуй мешава? Ҳамин границо кай ҳуй мешида бошад? Июл меган, август меган, сентябр, январ. Намедонӣ кай ҳуй мешава? Не, Парвина Шералиева моам намедонем ба худо кай ҳуй мешава. Кай ки Тоҷикистон границаш кушода шуда, ҳам вақт рейс пайдо мешавад. Бародарҷон, мара ёрдам кунед. Гулия Ершова, тора чӣ ёрдам кунем? Кӯя сухан кунем, аввал бифаҳмем. Аз осмон мо наметавонем ки ҳар кадоми шуморо ёрдам кунем. Ҳамин рӯз дирӯз якум маълум мешавад. Хай худо розӣ боша, маълум мешавад. Ҳамин рӯз як бародар мода навор фиристон ки як модарро навор кардааст. духтари холаш аз хона 4 этаж сирш каст, дар 1 этаж квартира, а якумам сирш каст, пост шикастагӣ. Хостем ки ҳамин навор кунем, монемша. Ана камтар пас вай кард ки ака илтимос ҳамин наворро намон, ки мақсад бародаро пайдо шидан ки кӯмак мекунам. Ана ҳамин наворро намонем. Илтимос мара пурдам кунед. Ака чӣ гапай? Ҳама тенҷа шукронаи худо. Ҳама ҳозирашда тенҷа. Гулия Ершова, чӣ хел шуморо ёрдам кунам? Ки шумо ҳатто Гулия номтонам ҳатто ба забони тоҷикӣ навистагӣ нест аст ки мақсад мо шуморо ба пуррагӣ фаҳмида тавонем.
билет ҳаст Азизбек, билет пока нету, ҳозира шуда нестай. Шава хабартон мекунем иншоалло. Билет ҳозира шуда нестаст. Шаба хабар мекунем худо хоҳад. Пока билет нест. Фақат вот гражданин Кыргызстана хочу сообщить, что мы до сих пор не нашли вот этого хозяина, этого тракторист-машиниста. Эраҷон ба пурагӣ навис, ман саволи туда ба пурагӣ ҷавоб диҳам. Алейкум ассалом, Рустам Бобоев. Вазъият безеб ҳоҷӣ ёрдам кунед. Гулия, ман шуморо бо мегӯям ки мо шуморо чӣ хеле ёрдам карда метавонем. Шумо гап зани, мо ёрдам кунем. Чӣ ёрдам мехоҳед шумо? Ака билет чиз посолства 35 000 будай. Азизбек, ман намедонам рости гап чанд сумай. Ака, ман ҳозир дар Красноярск кор дорам ва посолствои Новосибир менависам. Номнавис кунам мешида бошад. Як бор занг зани номнавис кунем, яке мешавад. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум. Чӣ хел сози ака? Коро хуба? Шукронаи худо. Алейкум ассалом. Бобои ҳоҷи хута дар эфир мебинем. Беҳад хурсанд шумо, беҳад хабарои хуш метавонед. Саломат бош. Мо мехоҳем ки хабарои хуш бисёртар шавад. Як хабари нохуш имрӯз ба шумо мерасонам ки як конкурс кардагем. Конкурс танҳо барои блогерҳо аст. Ин конкурс ҳам нест. ин ҳам як чиз зиёдтия, бояд ҳамира мо фурӯшем. Фурӯхташ намешавад, мақсад ба мардум тақсим мекунем. ҳамун пулша тақсим мекунем ба он блогерҳо дахл дорад. Дигар ба ягон та шумо дахл надорад. Шукронаи худо, Қурбонали соз. Ягон нест мара мада билет гира. Гулия, ягон кас нест ки хидматам билет бигира. Ассалому алейкум. Сози хуби ака обод боше. Ва алейкум ассалом. Салом ҳоҷи, ман як савол тиям брат. Марҳамат. Гулия, ана барои билет гирифтан бояд мардум бидонанд ки чӣ хел одаме. Як хел одам кайфка хурда ховай, фақат ём бошай, ҳама шароитиш созай, бо мақсад муроҷиат мекунад. Айсоби мақсад шустрягиш. Не ки мо ҳолати шуморо намешиносем, намедонем мақсад шуморо, наметавонем мақсад ба шумо билет гирифта. Салом ака, билет ҳаст. Салом ака. Алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом мурод. Ака, билет чанд сум шидай? Боз як аз гуфт ки 35 000 шидай. Ман намедонам. Ман чо кунам барои ҳамин маслиҳати аха. Эраҷон ба пурагӣ навис, ман шумо да маслиҳати мохе. Ними ҳарфи да болай, нимиш ҳарфи да. Қолли навис, баъд фиристон. Салом алейкум. Чӣ хеле сози, шукронаи худо. Ман Питер сеюмда. Ва алейкум ассалом. Билет дорам. Табрик мекунем, билет дошта бошем. Айсан, салом. Ва алейкум ассалом. Зинда бош, бародари Санкт-Петербург. По-русски говори. Аброр Аброрович, что мне тебе сказать? Хона Бран. Иншаллах насиб. Аброр Аброрович, хочу сказать, что пока Таджикистан границы не открыли, билет авиакасса не работает. Ака рейс кай мешавад? Иронум ки кай мешавад? Бароям ка 6 там ҳамиҷа интизор ҳастам ки кай мешавад, ки шумо да хабар тиҳ. 6 там интизорам ки кай мешавад, ба шумо хабар тиҳам. Акаҷон, граница кай шуда мешавад? Иншаллах кушода шавад, ба шумо хабар метиҳем. Салом алейкум ака, душанбе кай билет мешавад? Ба наздикӣ бояд билет шавад. Салом Гулия. Часпи дестен, бахшиш касе занг задесааст. Бародар часпиде сайфе. Бародар тоқат кунед, ҳамаш иншоаллах хуб мешавад. Модар апам иншоаллах ҳамаш ба як баъд як хуб мешавад. Иншоаллах хуҷанд ва билет мешавад иншоаллах. Ман хизмат рафтаниам. Барои ҳамун чо кунам Тоҷикистон равам. Эраҷон ҳеҷ ки нака, иқа сол нарафтӣ. Як 2-3 моҳи дига тоқат ки баъд иншоаллах ки меравӣ. Ака студентҳо намеброям, мо 2 сол мешавад да ҳамин ҷо бо ватан рафтан мехоҳем. Аз Красноярск шатл рейс мешавад, барои студентҳо намешавад бародарҷон. Эраҷон иншоаллах ҳамин граница ҳуиша якам хита хизмат рӯй мекунем. Салом алейкум. Сози хуби лайка ош шава. Раҳмат умедҷон барои лайкотон. Раҳмат барои дастгиритон. Меҳмон ба Германия биёед канали мо бародар. Иншоаллах насиб таж YouTube Германия обязательно ният дастай ба соли оянд ҳамуҷа мешавем. Салом бародар. Граница ҳуй мешавад. Иншоаллах ҳуй шава хабартон мекунем. Ҳамин чати нерес намедонем билетш чанд. Дай бародар. Боз як бародар гуфт ки 35 000. Неки ира ҳеҷ ки намедонам. Ман намедонам бародар аз ҷо фаҳмида бошад. Мо аэропорта присидем нагуфтам мо. Ҳатто посолство намегӯям. Салом брат.
анихш намедонӣ? Не, намедонам. Салом. Ака паспорт дуздидам. Чикор кунем? Ман шаҳре ки тирем Оренбург ҳастам, шаҳри Уфаро. Ба ҳамин номерҳои мо якун 982 65 WhatsApp да нависем. 982 65. Ака харам мешава душанбе Москва. Гулия созӣ. Ина Гулия умед саломат гуфтеста. Ака ҳоҷи Гулия чӣ мега? Гулия бечора мега ки ёрдам дар кора ягон кас боша ки билет мехара Тоҷикистон бурам. Ҳоҷи мо бахшиши филмон часпид аз ҳисоби связ аст. Акаи ҳоҷи нахаридиш бо як билет. Мехарем иншолло. Не ки фаҳмем ки вай кие ки мо билет харем. Ака ҳои шава обязательно видео кунем. Иншолло видео мекунем. Мо доимо дар хизмат тайёр. Зинда бошед умедҷон. Чанд сум билет Питер Душанбе? Номаълум аст ҳозир. Ай худат билет мехостай. Рост меги. Ай ма билет мехостай, не ки билет нест. Ай ҷо билетиш нависам. Ака ҳамун сарта, яъне ма кун ҳамун номерота нависам. Насаш мечаспи. Охи занг мезананд бароям мечасп. Ака Эмоли Раҳмон студентҳоро ҳам биёретон гуфтанд ку во табрик мекунем. Чизе ки ҷаноб гуфтага гапш ҳақай. Период. Дуо мекунем ки ҳамин шуморам баранд. Мо хурсанд мешем. ӯ Гулия ганда сум дора, лекин ака такша ковем ганда спонсор дора. Худованд ҳамаи шуморо соҳиби спонсор кунад. Ҳоҷи ака буд здоров. Спасибо, Аброрҷон. Аброрбекович, спасибо. Когда будет билет или рейс, или какой-то новости, мы обязательно вам скажем. По-моему, Аброрҷон, вы знаете этого человека или не знаете? Наш, как называется, Умар Рахмедов, Республика Кыргызстан родился. Салом, ман, брат. Саволи ман, брат. Духтари деҳотӣ. Саволта айсар навис, иншолло. Гулия, чӣ ба ответ намегам? Ҳоҷи созӣ конкурс накарди, камера ки гирифт. Камерара нав монде, моли ҳеч ки нагирифта. Лайка ба грил задам. Саломат бош. Ака зангтон бизанам, ака барои паспорт савол диям. Зангм назана мебардорам. Ин номерода WhatsApp дар роӣ кунем. Чӣ саволе дорем WhatsApp да нависем. Ака кай зангтон бизанам, ака барои паспорт. Ака ҳоҷи Instagram номтон че? Аму да YouTube мондагим ша. Номша рости гап худмам намедонам. Салом ака, ман аз Санкт-Петербург чихел Тоҷикистон билет харам равам. Илтимос маслиҳат диҳем. Кароматулло, агар сиҳат саломат бошен, сабр кунен. Ҳозирашда номаълум аст. Салом алейкум ҳоҷи бародар. Ба наздикӣ мешава хона бирем. Иншолло ба наздикӣ худо хоҳад мешавад. Касе ки дар ҳамин ҷай муҳоҷирон, ман аз шумо илтимос хоҳиш мекунам ки мо конкурс кардагием барои блогерҳо. Илтимос надроен, тамошоам накунен ва дар бораи ҳамун конкурс ягон чиам нагӯем. Барое ки баъзе бародарои блогер ҳастанд ки дар шаҳрҳои мисол хориҷи кишвар, беруни кишвар ё ки дар Тоҷикистон шарта шароитшон несте ки камера бихаранд. Ба ҳамун ҳисоб ман ҳамин камераман мондагием. Аз ҳаматон эҳтирома хоҳиш мекунам ки ягон гапи зиёдӣ нагӯем дар бораи ман. Барои муҳоҷирон несте. Салом, азози ака билет интиқолата ҳаст ё 25 ба? Ҳозирашта нест. 15 июл билет ҳаст мегам. Ҳар кас гуфтеста ки ҳаст, не ки надидем. Иншолло хабар медиҳем. Чатен рейс эшоба нестми ту ба наздик равам дар кор. Чӣ хел кунам посольство равам? Посольство консул дар шаҳри Екатеринбург консул аст. Ва алейкум ассалом. Қадамшо Исоев. Дар конкурс иштирок як соҳиби камера меша пеша омаданам. Ака ҳоҷи асабта вайрон накунед. Не иншолло ҳама тенҷай. Биақло бешунад. Не ҳама садай бародаро. Просто барои муҳоҷирон мегам, мо барои муҳоҷирон накардем. Ака кай ҳуй мешава граница. Ба фикри ман худо кай ки хост ҳамун вақт мешава. Ман пеш ҳичи гуфта наметавонам. Гап иншолло ака. Ака салом ва алейкум ассалом. Просто ман гап гуфтанем ки ҳамин эфира кардам ки барои муҳоҷирон дахл надора. Ҳамин конкурси мо барои муҳоҷирон дахл надора. Неки иншолло ма барои муҳоҷирон конкурс мекунам. Якта хато накунем, якта фура, якта трактор мегем, трактор, якта белаза, беларуса, якта зил.
иншолло конкурс мекунем худохоҳ. Бародар ӯ рӯз пасос рафтам, як ака менавистам билет 35 000. куҷо мебаред дар лентаи мо? Куҷо меброед дар лентаи мо? Файзалӣ бахшиш агар брома бошам узр неки хаякам то ки диди амо лента да бромаги аст так болоки ёки уски ё удалитки ё заблаки луткон хита гам нате. Просто як гап ту меги мисол мо хафа мешем ёки як гап ту меги як гап мо мегим ҳар мо ҷанг мешем. Муҳоҷиро барои чӣ мо дар лентаи шумо меброем? Барои он меброем ки мабодо дар бораи билет рес ягон гап шид мо шумода хабар кунем. Шумо бародарои мо ҳастем, не ки барои блогеро як чи ним чи дар кора мо кӯшиш мекунем ёрдам кунем. Саломат бош. Не ҳама садай ака ҳоҷи 17 июл до 4 моҳ меша ки граница маҳкама ахи хидма мекушам ака сахт монда шудам. Парвина Шералиева хит монда шуда хита накаш ҳайф мешай намея ака бор занг назади ака июл ба Урал билет ака магазин телефон надор не телефон дорем кнопочный. Ты поговорить, да, или мне поговорить? Миша, ты надо занг конец, да? Идем. Ана омадам фурӯшҳои шаҳри Москва мебошад ки ба наздикии Екатеринбург меояд. Баъд аз 15 мега билет фурӯхта мешавад. Алейкум бассалом. Дӯст беҳтарин бародароне ки ба мо ака илтимос як бинет чӣ мешавад ҷавоб шуд интизор шеринар. Саломат бош. Чӣ савол додем шумо? Як бор дига саволтон анависен Нур Муҳаммад. Салом брат, билет Екатеринбург рӯз чанд сум? Ба куҷо мера? ММ 98. Бардош салом алейкум. Аз чандум билет фурӯшӣ сар мешавад? Меган аз 15, меган аз 25, меган аз 1. Неки номаълум аст. Салом алейкум бародар. Агар граница ҳуй шава билет қимата? Не, билет қимат нест. Билет арзон аст. Мардум ҳами бечора гуфтесай ки раҳо шуда шава хабар мекунам. Бале. Салом ака Умед. Салом ака Умед. Салом ба ҳама бародароне ки моро гӯш мекунад. Мо дар главни сурати конкурс намондем, неки ин гапҳои мо дар бораи конкурс буд. Билет Ӯзбекистон ҳаста? Билет Ӯзбекистон ёq. Қачан граница очилadi, keyin bo'ladi. Bizdan вообще-то aviakassa ishlamaydi hozir. Hozir закрыта. Саломат бош. Билет Ӯзбекистон ҳаста? Не, бародарҷон, эраҷ ҳозир билет нестай. Бахшиш ҳоҷи конкурс кардем. Конкурс кардам барои билет акаҷон. Саломат бош. Сӯзи Парвина. Барои билет бародарҷон аниқ шава хабартон мекунам. Ҳоҷи конкурс мошин монед брат. Не, ма ягон блогер агар мошин дар кор боша, мошин мемонам. Конкурси ма фақат барои блогераа. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Барои блогерои камбағале ки надоранд мақсад имконияти харидани камеро иншолло бояд шавад. Баъди 25 бояд шавад. Неки номаълум аст. Тоҷикистон билет ҳаст? Салом. Билет Киргизистон билет ҳаст? Озирашда не. Мода шахсан нест. Дигар ҷора хабар надорам. Не тоҷикум просто як шудум мегум ку фаҳмо бахшиш. Билет конкурс чанд пул? 2000. Бобои ҳоҷи ҳамо конкурс трактор чанд билет мешавад? Трактор номаълум. Бояд трактор кам шавад. Ман рости гап наз намебинам. Бисёр ждат кардам, бисёр билет фурӯхтана. Трактор боша агар мақсад номаълум 600-700 то 1 миллион агар боша 2-3000 мемонам тез 100-300 билет да тавриш мекунем иншоалло насиб. Акивай ама барои чӣ монданем? Барои мардуме ки дар ҳақиқат Тоҷикистонда ҳастай бародароне ки дар ҳамин шаҳри Екатеринбург дар дигар шаҳрҳо солай 12 солай кор кесае ки як трактор бигирам мерам дига намеям. Ба ҳамин хотир мемонам ки ҳамун 2-3000 бития соҳиби як трактор шавад. Посолство дурӯғ мега ака. Посолство дурӯғ намега. Консулай дар инҷа. Бобои ҳоҷи ҳамо фаҳмо худҷон то августа ҳуй шава. Шӯҳрат худо мегем ки дуои шумо қабул шавад. Сӯзи ака, шукронаи худо. Ака магар дар ҳамон хабаре ки рӯзи 19 июл эълон шуд занҳо, кӯдакҳо ва одамҳое ки ба хизмат рафтани магар дар ҳамон хабар номи студентҳо ҳам нагуфта буданд? Рости гап ман ба пуррагӣ гӯш накардам. Шукрона чо кардӣ? Саломат бошед ако. Саломат бошед. Салом. Агар ҳуй шавад билет чанд сум мешавад? Ай 14000 сар мешавад.
ҳоҷӣ ба пеш дӯстам, саломат бош, фикри шумо. Чо кунам, ки равам? Худо бугӯ, иншоалло ки меравӣ. Салом, билети Файзобод ҳастай? Ҳастай, билети клубам ҳастай. Брат, посолствое ки Тембу адресша, те гражданский 4. ҳоҷӣ конкурс ҳаромай, рост меги Шаҳбоз, конкурс ҳаромай. 500% мегум, 100%, 1000% мегум, конкурс ҳаромай. Дар ҷое ки конкурс диди навистагӣ, надроен, тамошо накунед. Кай раҳо кушода мешавад? Номаълум аст ҳозир. Ассалому алайкум ва алайкум ассалом. Бародарҷон, конкурс ҳаромад. Бале, гапи шумо 100% тоғрия. Куҷо медорем тамошо мекунем? Надроем. Куҷое да ки дидем ки конкурс аст, значит ҳаромай надроем. Куҷое да ки зино навистагӣ, фалонра зино кардагӣ, надроем, тамошо накунем. Окей? Бигин илтимос чандта билет мешавад бобои ҳоҷӣ дар конкурси трактор? Номаълум, оли ман рости гап иде, оли ман ами блогеро да битим ами камерара брава, баъд ай пишти трактор мешавам. Номаълум чандта мешавад, оли ман нархи навои вайра надидам. Мерам, шумо да нишон метем ки чанд сомай чӣ хели тракторай. Кай мерем Хуҷан? Хуҷан ҳозирам рафтан гирен охе. ҳоҷӣ ҳаҷ кай мерай худо хоҳад. Иншоалло худо кай ки розӣ шава, ҳамон вақт мерам. Хуй шавад, карантин мебарем? Бале, ҳаматона мебарем. Як чӣ мегирем? Фура мегирем, ҳаматон иншоалло ки рафт мекунем. Раҳо қариб омадай? Ҳо, иншоалло ки раҳо қариб омадай. Қариби Таганския. Парвина чӣ ба дар менависен? Парвина чӣ ба дар менависен? Ҳозир билет чарти рейс чанд сомай? Нашод сумаш намедонам. Ҳоҷӣ ҳамун одами ақорат мекунад, чӣ гуфтани? Мара билет мепурсанд, ақорат мекунанд, нест мегум. Нафаҳмидам қадамшо гапта. Ҳоҷӣ ҳамун одаме ки ақорат мекунад, чӣ гуфтани? Мара билет мепурсанд. Касе ақорат мекунад, ақорат кардан гирад. Зинда бош брат, овозот хастан, зинда бошен. Раҳмат. Раҳмат ака, дар паноҳи Аллоҳ, худо нигоҳбонтон бошад, шумо рӯз бошад. Эрӯз сиёҳ турам блогери ҳаромхӯр будай. Субҳон. Ягом ҳаромира нахӯрдем, шахсан айхита. Шахсан ман филегумта ки айхита. Ягом ҳаромира мурша нахӯрдем ки ҳаром бошем. Фаҳмо? Рӯд сиёҳ меге, рӯи худат сиёҳ ва астални. Уф, ака, тамом зиқ шудам. Саломат бош, диловарҷон. Чикор кунем? Сабр. Дар вақти эфир занг назанед, ин номерҳои ман метавонед ба ми занг занед. Чандум раҳо ҳуй мешавад? Иншоалло шава хабар мекунам. Фотима, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломат бош. Ва алайкум ассалом. Салом, ҳоҷӣ Таганский ряд Пекин кор кардаеста? Не, Пекин кор накиста, атроф территорияш кор киста. ҳоҷӣ ҳаҷ равм чӣ хел кунам? Як дар саволи ту ман ҳамин хел ҷавоб доданиям ки чӣ хел кунам ҳаҷ равм. Худо бугӯ, иншоалло меравӣ. Худо мебарадтара. Агар ду билет бигирам, ай шумо арзон мекунӣ? Ду табиги семша бепул метимта. Салом алейкум ака, ҳоҷӣ дар бораи раҳо вобши ҳаст гап ки мешава ба қарибӣ. Ҳар рӯз як гапи нав астай. Билет ҳозир надорем, мо касе билет харданиям, мо билет надорем. Ай мо бигирем арзон мешава, мо намедонем ки оли билет мешава ё ки намешава дар мо. Ман навистам, акай умед нахондед. Болоро хонед, ҷавоб додам. Ака дар гапотон саломат бош. Салом алейкум ака, билет ҳастай? Не, ҳозирашна нестай, дар оянда қариб омадагай. ҳам шаҳр билет ҳастайми? ҳам шаҳр билет мешава, ҳозирашна нестай. Ҳоҷӣ хисрбачаи май. Бахшиш Қадамшо Исоев, ман нафаҳмидам. Хисрбачаи ту бо русиё будай. Ака Парвиз, и хел ҳароморо аҳамият натен. Саломат бош Фотимаҷон. Модари азиз, Парвина дар Россия ё дар Тоҷикистон? Рости гап ман намедонам, напурсидам. Хуҷанд иҳо роҳо кушода мерем? Иншоаллоҳ мерем. Дар Тоҷикистон. Салом алейкум. Парвина дар Тоҷикистон да. Ака, граница уже открытоҳо. Граница уже открыта. Не, Алишерҷон, граница ещё не открыта. Ҳоҷӣ конкурс гап назад дар шахни ту айбай. Роҳи ҷаннат. Гапат 100% дурустай. И барои яхеша зурш намерасад ки камехара барои ҳамо мондагӣ. Ман барои на мо мондагим, на дигар. Кадомуд муъмини мусулмонин илтимос дар ҳамон ҷое ки конкурс наистага ё зино наистага надроем. Қамалоем. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Одама 5 борам бикишӣ намефаҳмам, боз занг мезанам. Баъд заблокировш мекунам, хафа мешавад. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Салом, ҳоҷӣ дар бораи граница ягон гап хуш бугӯ. Гапи хуш ҳамеяе ки худо бигин иншоалло кушода мешавад.
акай ҳоҷӣ ман ҳамаи видеои хита тамошо мекунам. Акай ҳоҷӣ як рӯз хел хандондумтон ку саломат бош. Не ака умед ман канал чияй намефаҳмам. Ака лайк ҳамаш раҳмат. ҳамшарда саломат бошед. Алишер раҳмати калон. Салом алейкум брат. Ай бачаҳои ғарм. Зинда бошем бачаҳои ғарм. Худо нигоҳбонтон боша. Бачаҳои ғариб, бачаҳои кӯло, бачаҳои душанбе, бачаҳои ваҳдат, варзоб, ҳиссор, бадахшон. Куҷи кадом бародарони тоҷик боша. Худо нигоҳбонтон боша. Фаҳмон номерои маро бигир Парвина. Номерота нанависӣ чӣ хеле бигира. Акай ҳоҷӣ маро шинохтен? Рости гап не нашнохтам. Парвина Шералиева. Шояд ки приблизительно ман шуморо шинохта бошам. охирон бор ба фикрам дар WhatsApp як видео роӣ кардем. Агар хато накунам ба ҳамин хотир маҳкамтон кунам, заблокиётон кунам. Ҳамин бошен, агар мумкин набошен нашнохтамтон. Бародар чӣ хел билет бигирем бирем хона? Шава хабартон мекунем. Абдуҳамид Ишонов. Иншолло шава хабартон мекунем ва мегем тон ки чӣ хел билет бигирем. Худо нигоҳбонтон боша.